имрӯз 2 июни соли 2017 устоди зиндаёд Зафарнозим ба синни мубораки 77 солагӣ расиданд. гуфтанӣ ҳастам ки истеъдоди баркамоли устод Зафарнозим, овози форам ва ширадор, интихоби олиҷанобанаи шеърҳо ва мувофиқи маъно ва мазмун ба онҳо оҳанг бастан ба мухлисони устод ҳаловати бузург мебахшид. устод Зафарнозим оҳанг, матн, калима ва ҳиҷоҳоро бо маҳорати калони сарояндагӣ ба сомеон мерасонид, ки пас аз шунидани ҳар як суруд олами фикрӣ ва маънавии ҳар як фарди солимақл зеботар ва дили зангори ғамдорон тозатар мегардид. меҳнати эҷодии устод Зафарнозим беинтиҳо буд ва дар санъати сарояндагӣ мактаби махсуси худро дошт. устод донандаи мумтози назокатҳои шеъру мусиқии тоҷикӣ буд ва онҳоро бо муҳаббати бепоён тарғибу ташвиқ менамуд. омӯзгоре буд, ки шунандаи соҳибзавқ аз ҳар сурудаш барои худ ҷаҳони маънии баландро дарёфт менамуд. вақте ки устод бемураббӣ зери гардун мӯътабар натвон шуданд, моҳи навро рафта рафта чарх оламгир кард. бар ин мисраъҳоро ҳамчун ҳусни оҳанг бо тобишҳои мусиқию овозии ба худ хос месароид, ба назар мерасид, ки он мусиқӣ ва овоз, он ифода ва тарзи баён маҳз барои ҳамин ғазали саидо бахшида шудааст. сомеон дар ин лаҳзаҳо устод Зафарнозимро омӯзгор ва роҳбалади ҳаёти худ тасаввур менамуданд. поянда буд ному санъати поягузораш, ки шеъру оҳанги баландро парчами роҳи эҷод кор кардаву хизмати содиқона ва ҳунарро ҳадафи умри зебои худ қарор дода буд. гуфтанӣ ҳастам, ки устод Зафарнозим дар тӯли 50 соли фаъолияти меҳнатиашон дар санъати касбӣ беҳтарин ганҷинаи шеъру ғазалҳои классикиро рӯи оҳанг оварданд ва онҳоро ба мардуми форсизабон ва тоҷикон пешниҳод намуданд. ва вобаста ба ин ҷашни устод якчанд хотираҳои парешон ва ёдҳои нек, ки бевосита ба ҳаёт ва фаъолияти устод Зафарнозим ҳастанд ва шиносои ман бо он кас қарор дорам, онҳоро мехостам дар як лаҳзаи муайян, як лаҳзаи кӯтоҳ баён намоям он чи ки дар хотир мондааст. дар хотирам аст, соли 1974 дар калхози мо қасри фарҳанг ва маданият кушода шуд ва дар маросими кушодашавии ҳамин қаср устод Зафарнозимро раиси калхозамон худраҳмати Қаландар Муҳаммадов ба ин муносибат даъват намуданд ва устод дар онҷо ҳунарнамоӣ намуданд ва вобаста ба оне ки устод Зафарнозим бо падарам дӯстӣ ва дӯсти бениҳоят наздик буданд ва падарам ҳам ҳамчун шахси маънирас буданд. ин чизҳоро бевосита соме ва ҳаводори фаъолияти устод Зафарнозим буданд ва он кас бевосита маро ба устод соли 1974 шинос намуданд, ки ман дар он сол ҳамагӣ 13 сол доштам. баъд аз он соли 1979 вақте ки ман донишҷӯ шудам ва дар университети давлатӣ ба номи Ленин таҳсил менамудам, ҳар замон ба филармонияи давлатии Тоҷикистон рафта бевосита ба репетитсияҳои устод Зафарнозим иштирок менамудам ва як хотираи дигаре ҳеҷ аз хотирам намеравад. дар ҳамон солҳо як бародари бисёр хуби ман, ки дар техникуми бинокорӣ пойтахт таҳсил менамуданд, он кас бо як донишҷӯи ҳамкурсашон як баҳс намуданд, ки он кас аз ноҳияи ҳозира ҳамадонӣ пеш ноҳияи Москав мегуфтанд, аз он ҷо буданд, ки Один Ҳошими бузургвор аз ҳамин ноҳия буданд. байни Иброҳим ва ҳамон шарикдарсаш як баҳси тӯлонӣ вай фаро гирифт, ки Иброҳим мегуфт, ки Зафарнозим
дураст он касе ки он донишҷӯе ки аз ноҳияи ҳамадонӣ буд он кас мегуфт ки Одина Ҳошим вобаста ба ҳамин баҳс ҳардашон аз техникуми бинокорӣ омада ба филармонияи давлатии Tojikiston ба назди устод омадан ва махсус иброҳим ки аз ҳамон деҳае ки устод Зафар Нозим дар онҷо зиндагӣ мекарданд ҳамдеҳа буданд ва як илоҷ карда устодро дарёфт намуданд аз филармония ва иброҳим гуфт ки устод ман ҳамин хел байни ману ҳамин шарикдарсам ҳамин хел як вай пайдо шуд ки ман мегӯям ки шумо зӯред ин кас мегӯянд ки устод Одина Ҳошим зӯранд ва устод Зафар Нозим як ханда карда ки агар зӯрӣ нисбати қуввати ҷисмонӣ бошад албатта ман зӯрам яки агар зӯрӣ нисбати ҳунари сарояндагӣ ва донистани камоли баде бошад ягон сароянда дар Тоҷикистон ба устод Одина Ҳошим наздикӣ карда наметавонад. Ин як баҳое буданд ки устод Зафар Нозим ба устоди бузургвор Одина Ҳошим дода буданд ва он кас доимо ман дар хотирам ҳастам ки аз Одина Ҳошим фахр мекарданд ва аз устод Одина Ҳошим бисёртар маъниҳои ғазалҳои классикиро пурсида мегирифтанд, маслиҳат менамуданд ва доимо мегуфтанд ман дар хотирам аст ки ман аз устод Одина Ҳошим фахр мекунам ки чунин як нобиғае дар саҳнаи тоҷик ҳаст. Ва дигар хотираҳо бисёр ҳастанд. Ман вобаста ба ин бузургдошти устод дирӯз як бародари ман ки дар шаҳри Москав ҳомии ҳуқуқи муҳоҷират мебошад ва касам як қалами сабз дорам, касам ҳаводори устод Зафар Нозим мебошанд. Якчанд мисраҳои шогирдонашон ба воситаи почтаи электронӣ ба ман равон намуданд ва мехостам онҳоро ман дар ҳамин лаҳзаи мувофиқ қироат намоям. ҳанӯз ҳам авҷи овозат ба гӯши мо садо дорад, ҳанӯз ҳам дар ин кишвар сурудат садбаҳо дорад. чу гавҳар андар ин дарёи санъат қимате будӣ, аз ин рӯ ёди ту дар дили мо мавҷҳо дорад. бароят эй зафар, эй булбули шӯридаи тоҷик, ҳанӯз ҳам пиру барнои диёрам гирьяҳо дорад. магӯ ки рафтӣ аз хотири ёрон фаромӯшӣ, ҳанӯз ҳам хонаи тоҷик аз овозат сафо дорад. сурудат зинда медорад туро дар дил аз ин хотир, ба ғайри созу овозат ҳамон оҳанги дилбозат. садои дигареро қалбу гӯшам кай раво дорад, туро ном зинда мемонад ба гӯши мардумон, чунки ҳанӯз ҳам халқи ту бар ту ҳамон меҳру вафо дорад. ин мисраҳо гарчанде шогирдона бошанд, лекин хеле пурэҳсос ҳастанд, пурмаънӣ ҳастанд ва аз холӣ будани аз набудани устод дар саҳнаи касби ҳунар ин чизҳо як намуди вайам доранд. ва якчанд дигар ёдҳое ҳастанд ки ман масалан дар тӯли шиносоӣ бо устод Зафар Нозим мутлақо як ҳодиса шуд ки ман пурсидам ки устод оё оҳанг эҷод намудан ба шумо душворӣ дорад? кас хандида гуфтанд ки ҳар чизе ки вобаста ба ашъори классикони гузаштаи мо ҳаст, инҳо албатта ба худ оҳангҳои хосе доранд. мо ба онҳо масалан сарояндаҳои касбӣ оҳанг эҷод наменамоем. ман гуфтам набошад инро чӣ хел фаҳмидан мумкин? ман ҳамин хел баъзе вақт илҳомам мегӯяд, ҳамин хел дар хотирам дар ваям мегузарад, аз пеши назарам мегузарад ки масалан агар як ғазали бедилро таҳти сурудан қарор бигирам, ҳатман манам хел фикр мекунам ки оҳанги ҳамин ғазал дар фазо парвоз карда гашта истодааст. ҳунари ман ҳамин аст ки ман аз фазо дастамро вай карда ин оҳангро дошта мегирам ва ман фикр мекунам ки ҳамаи ғазалҳои классико ба худ оҳанги хосе дорад. ва як чизи дигар дар хотирам сахт мондааст ки ба як ғазали ҳазрати Бедил
табассум аз лабат чун мав дар гавҳар кунад бозӣ. ҳамин ғазалро ба ҳамин ғазал оҳанг бастанд ва ба маънии пурраи ҳамин ғазал сарфаҳм нарафтанд. Аз якчанд олимони адабшинос ва он шахсое ки шеъру маъниро мефаҳмиданд ба онҳо вай карданд. ана касе ки ба устод тавсия доданд ки маънии ин ғазалро дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Қалъаи Нав худораҳмати ҳазрати Эшони Абдураҳмонҷон ба маънои ин ғазал сарфаҳм меравад ва устод бевосита ба онҷо сафар менамоянд ва маънии ғазалро аз ин ҳазрат мепурсанд ва ҳамин ғазали бениҳоят аҷоибро устод ба эҷодиёти худ дохил намуда ба саҳнаи профессионалӣ онро месаравад. ва ин гуфтанӣ ҳастанд ки устод то ба ҳамон дараҷае ки ба маънии аслии ҳар як ғазал ё шеър сарфаҳм намерафт, албатта онро ба оҳанг намедаровад. оҳангҳои устодам аз ҳамин манша мегирифтанд. якчанд баҳсҳои дигар байни мухлисон дар хотирам аст. ҷамъ мешуданд мухлисон ва баҳс менамуданд нисбати оҳангҳои устод. як вақт буд ки дар бораи сурудҳои модар ки устод 3 суруди модар дорад месарояд ва ба васфи модар 3 суруд дорад. суруди якумаш он суруде ки ба қавли худашон ин ба бӯи шеър менамояду шеър гуфта намешавад, онро ба модари худашон бахшида буданд. ва суруди дуюми модар ин аз ғазал аз Шамси Табрезӣ ва суруди сеюми модар ки месароиданд ин шеъри Назри Яздон аст. ва ман аз устод дар бораи якум суруди модарашон ки ба қавле ки шеъри худашон буданд, моли худашон пурсон шудам. гуфт ки масалан маро як модари танҳо ба воя расон ва ба ин рӯзҳо расидам. масалан ман ҳар чӣ ки муваффақ шудам ин вобаста ба модари ман буд. фақат хизмати беандозаи модарам буд ки ман ба ҳамин роҳи санъат ворид шудам. ва ман якчанд мисраи ҳамин суруди аввале ки устод ба модарашон бахшиданд ба шумо ёдрас карданӣ будам. гули садбарги бӯстонам маро партофтараф, чароғи шоми ҳиҷронам маро партофтараф. табибе нест ки дармонӣ намояд, калид аз қабри модарро кушояд. зафар хезу паноҳат бар худо кун, аҷал гар бевафо бошад вафо кун. ман ҳамин ин суруди аввали модар, якумин суруди эҷоди устод буд, чаи гуфтам дуюмаш ба ғазали Шамси Табрезӣ ва сеюмаш ба шеъри Назри Яздон мебошад. ва бисёр ёдҳои хубе ҳастанд ки ман масалан ёдҳо парешонам, лекин аслан аз оне ки тақрибан дар тӯли 35 сол ман устодро пайрави ҳамин эҷодиёти сарондагии устод Зафар Нозим мебошам. ва ман дар мусофират ба сар мебарам ва тӯли солҳои охири ҳаёти устод ман ҳар замон бо телефон бо устод ҳамсӯҳбат мешудам. ва сахт дар хотирам як чиз мондааст ки соли 2009 буд, ҳангоме ки суҳбати телефонӣ доштам бо устод Зафар Нозим. кас гуфтанд ки дар куҷое ки ман дар хоб дар маъракаҳо, хоб дар саҳнаҳо консерт медодам, албатта иштирок менамудӣ, ин дар хотирам ҳаст. ва ман ҳамин чизо гуфтам ва ман тамоми қувватамро ҷамъ кардам. ҳозир мадор надорам, беморӣ маро азоб дода истодааст. ҳамин сол худо хоҳад ман як консерти калон мехоҳам ба мардум диҳам, чунки хеле саломатиам хуб нест. ба ҳамин хотир ман туро даъват менамоям, албатта даъвати маро қабул намуда ба душанбе омада биё аз ҳамин консерти манам баҳравар шад. ин баъдан ман моҳи майи соли 2009 аз Русия ба
душанбе сафар намудам, рафтам баъд аз як моҳ, моҳи июн дар кохи Борбад ҳамин консерт барпо гардид ва аслан ин сабт ба воситаи телевизиони Тоҷикистон ҳам намоиш дода шуд ва ин сабт дар фурӯш ҳам буд, дар масалан видео кассетҳо мефурӯхтанд, лекин шахсе ки ҳамон ҷо буд, ҳамин консертро дид, ин гулбороне ки ба устод сомиён, он шахсоне ки маънирас буданд, ман масалан ҳамон зале ки мухлисон буданд тамошо дидам, ин ҳамон мухлисоне буданд ки солҳои 70-80 дар консертҳои устод иштирок менамуданд. Ман бевосита тахминан ягон 20 ё 25 нафар ҳамон мухлисони пешро дидам ки онҳо ҳам маро шинохтанд, ман онҳоро шинохтам ва баъд аз консерт ман баромада бо устод ҳамсуҳбат шудам, мо хайрхушам кардем. ҳамин хел дилам сахт такон хӯрд ки чунин шахсе ки истеъдодаш ба тамоми мардум, ба тамом дар гӯшаву канорҳои Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон ҳаводорони устод бениҳоят зиёд ҳастанд, чунки устод як шахсе буданд ки фақат маънирас буданд. ман ҳамин хел фикр мекунам ки сурдаҳои устод Зафар Нозимро шахсоне сарфаҳм мераванд ки онҳо воқиф бошанд аз абиёти гузаштагон, аз ғазалиёти ҳазрати Бедил, ҳазрати Ҳофиз ва махсусан аз Қуръони Маҷид, чунки устод бениҳоят сурудҳои баландмазмунро месароиданд ва ба сомиён мерасониданд. ва ман бисёр дигар хотираҳои парешоне ки нисбат ба аз оне ки тӯли ин солҳо пайрави эҷодиёти устод мебошам ва бемуболиға гуфта метавонам ки дар саҳнаи касбӣ, махсус дар саҳнаи касбии мусиқӣ ва сарондагии тоҷик чунин нобиға ба монанди устод Зафар Нозим ва ё Оли Навошим пайдо шуданаш хеле душвор аст. лекин як чизи дигарро ман аз устод пурсон шудам, аз оне ки ҳамин солҳои 70 ё 80 бисёр сарондаҳои ҷавон мехостанд зафарӣ хонанд, равияи зафарро такмил диҳанд ва зафар шудан мехостанд. ва аз байни инҳо аксарияти онҳо дар ҳоли ҳозир устодони санъат мебошанд ва баъзеашон дар қайди ҳаёт нестанд. ман аз устод ҳамин чизро ҳам пурсидам ки мақсад ба шумо аз ҳамин ҷавононе ки масалан пайрави шумо ҳастанд, махсус эҷодиёт ва малакаву маҳорати сарондагӣ кадоме аз ин ҷавонҳо ба шумо писанд омад? устод ба ман кӯтоҳакак ҷавоб доданд ки ман дар гӯшаву канори Тоҷикистон консертҳо медодам, ман медидам ки ҳамин пайравони ман бисёр буданд ва онҳо ҳам асбобҳои мусиқиашон гирифта омада дар саҳна ҳамроҳи ман ҳунарнамоӣ менамуданд. то ин дараҷа ҳам буд. ва барои ман махсус кас гуфтанд ки овоз ва ҳунари сарояндагии худораҳмати Дӯстмурод Алиев, Тавой Мурод Хушвақтов, Бобоҷон Азиз ва худораҳмати Тоҷиддин Муҳиддин ва якчанд дигар сарондаҳоро вай карданд ва аз шогирдонашон ки ҳозир онҳо дар саҳнаи касби устод мебошанд, инҳо устод Муродбек Насриддинов ва Аҳмадҷон Муҳаммадиев, онҳоро устод хеле эътироф мекарданд ва махсус мегуфтанд ки муваффақияти дастаи ҳунарии ман дар филармонияи давлати Тоҷикистон махсус аз ҳамин Муродбек Насриддинов ва Аҳмадҷон Муҳаммадиев ҳам вобастагии калон дорад. ва он кас ман сахт дар хотирам мондааст ки мегӯфт ки
Муродбек Насриддинов ин гули тару тоза мебошад дар гулдони санъати тоҷик. ва дигар чизҳое ки масалан дар тӯли ин фаъолияти эҷодӣ устод ҳастанд, назаррас ҳастанд ва дигар он чизҳое ки ман медонам, хеле хотирҳо парешон шуданд. лекин ҳамин сахт нақш бастааст дар хаёли ман, ки устод хеле сахтгир буданд, хеле ҳам сахтгир буданд нисбати шогирдон, нисбати мутрибон. ва дар гӯҷое ки консерт намедонам, албатта ба як камоли рағбат, ба як эҳсоси баланд, ба оне ки назора менамуданд ки оё аз ҳамин консерти додаи устод мухлисон, шахсони наздик, он шахсоне ки маънирас ҳастанд, ягон ҳаловат бурданд ё набурданд. Ин чизҳоро махсус вақте ки баъди консертҳо бисёр вақт аз манам бас бисёр вақтам набошад, баъзе вақтҳо аз ман пурсон мешуданд ва ман ҷавобашонро ба он кас медодам, чунки ман ҳам гӯям як на мухлис, ҳамчун як таҳлилгари эҷодиёти устод шуда будам дар ҳамон солҳо. ва манам худамам камтар маҳорати мутрибиам дорам дар навохтани рубоб. Рубобро навохта метавонам, на он ба дараҷаи масалан мутрибони касбӣ, но ба ҳар ҳол навохта метавонам. Як чизи дигар дар хотирам омад, ин соли 1983 буд. Як бисёр коргардони муваффақ, коргардони телевизиони тоҷик Бахо Содиқов як навореро бо номи Суруди Зафар аз эҷодиёти устод наворбардорӣ менамуданд ва ҳамин як лаҳзаи навор дар боғи устод айнӣ дар шаҳри Душанбе ба навор гирифта шуд. унҷо ман тасодуфан ҳамунҷо будам, ки дар ҳамин кӯмак намудам дар ба навор гирифтани масалан баъзе асбобҳои мусиқии дигар шуд. Ман кӯмаки худамро расондам. Ҳаминҷо ман як чиз сахт аз хотирам фаромӯш намешавад, ки чӣ хел шуд, ки тори устод Зафар Нозим аз хотирам рафт, аз ин соли 1983 буд. ҳамон тор дар дасти ман буд. баъд устод гуфтанд, ки ҳамин гӯшаи болоиша тоб де. Тоб деду мизробро навозд. Мизроб навохтам сахтар кун, боло тоб де. Тобдан гирифтам. баъд ман ба гуфт, ки устод гуфтанд, ки лия ҳайми, лия ҳаст. ҳамин хел гуфтам. ман ду-се бор гуфт. ҳамон кас ман рости ки нотобро сарфам намеравам қадар буда. баъд гуфтам мебахшед устод, ман нафаҳмидам шуморо. лияро нафаҳмидӣ? Ман гуфтам нафаҳмидам. лияро нафаҳмида бошӣ, торро ба дасти Абдурахмон де. баъд ман торро ба дасти як мутриби хушталиқаи дастаи устод Зафар Нозим, Абдурахмон Ҳусейнов додам. ҳамин хеле ёдҳо буданд. устод хеле сахтгир буданд. аслан агар дар саҳна ман дар хотирам аст ҳамин чизе ки мутрибон агар ягон оҳангро на он қадар ба мувофиқи табъи дили устод месароиданд, менавохтанд, устод дарҳол онҳоро якта якта аз саҳна дур мекард ва дар охир медидам, ки худи як устод мемонданду дар паҳлӯи устод як доирадасте бо номи Ефим мегуфтанд. кас ҳозир дар хоб дар Исроил ё ки дар Амрико ба сар мебарад, ҳамон кас мемонданд ва устод ҳамино давом медоданд. ин чизи сахтгирии устод буд. аз ин чизам пурсонам шудем, лекин сабабшон устод ба мо фаҳмонда доданд. ҳаминро гуфтани ҳастам, ки мақсад саҳнаи профессионалӣ, саҳнаи касбӣ бисёр талаботаш душвор будааст, мушкил будааст. ҳамон талаботе ки саҳна онро мехоҳад, бояд сароянда ва мутрибон ба он ҷавобгӯ бошад. инро бевосита худи устод ба ман гуфтанд. ва ман аз устод як саволи дигар, як чизи дигарам пурсон шудам, ки шумо устоди худро дар саҳнаи касбӣ киро устоди худ мешуморед? он кас гуфтанд, ки бевосита устоди аввалини ман Ака Шариф Ҷураев мебошад ва
аввалин суруде ки ман соли 1957 дар ҳамин ноҳияи Варзовки зиндагӣ мекардам, дар ҳамин коллективи ҳаваскорон дар ҷои ҳамин суруд вай кардам, ин аз филми ҳиндии Оворагард, ҳамин ки ҳамҷо Раш Капур ҳамин месарад, ҳамун будааст, аввалин сурудашон ҳамин будааст. Ва дар бораи он ки устодака Шариф Ҷураев хел ба устод кӯмаку ғамхорӣ менамуданд, бисёр суханони нек гуфтанд устод Зафар, лекин як ҷои аҷоибшро ба ман гуфтанд ки ман баъзе вақт ба ақидаи ё ки ба ягон такмили мусиқӣ ё ки ғазали эҷод карда шуда ба устодака Шариф Ҷураев ягон эътироз не, ягон чизи худамро мегуфтам ки масалан устод мана ин хел аст, ин хел аст. Он кас қабул надоштам, чунки он кас устод будам, устоди ман, он кас саҳнаҳои баландро дидагӣ будам. Ва дар охир сахт дар хотирашон нақш мондаст ки Зафар, ту як умр якравӣ, лекин ба ҳамин якравият соҳиби саҳна мешавӣ иншоаллоҳ. Ин дуои неки устод мустаҷоб шуданд ва устодам хеле ки ҳамаи мо медонем дар роҳи санъат як шахсе буданд ки ба ҳар ҳол дидан ё шунидани устод дар лаҳзаҳое ки масалан ба одам гуворо мебошад хеле қобили қабул аст. Ва дар дигар лаҳзаҳо ман як дигар чизе ки дар хотирам сахт нақш баста аст, ин он буд ки фақат мо аз консертҳои устод Зафар Нозим фақат дар ҳамон солҳои шӯравӣ 1 май ё 7 ноябр бархурдор мешудем, дигар ҳеҷ як вайе набуд. Ва ҳаминро дар охир гуфтанӣ ҳастам ки устод Зафар Нозим як нобиғае буданд ки мумкин дар чандин солҳо дар саҳнаи тоҷик ин хел нобиғаҳо пайдо шуданашон хеле душвор аст. Ва дӯстони азиз, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам дар охир ки ҳоид ба Зафар Нозим аҷаб дорад ноз, марде чу Зафар намеояд дигар боз. худо медонад ки зафарҳои дигар кай пайдо шаванд. Ба диққататон раҳмат.